ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Элиор ТВ. Барои шумоён имрӯз як трактори фурӯшие барои шумо пешниҳод мекунем. Ҳама касе як-якта лайкамонтон, видеорӯро то охирша тамошо кунтон. Агар одамое ки трактор хар одамон боштагар, барои шумоён имрӯз як трактори беҳтарина барои шумо ман имрӯз пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, МТЗ 952 маркаи трактор будааст. Беларус састани беҳтарин ки барои шумо пешниҳод кардаостем. Тамошо кунтон, агар маъқул боштагар боз аз наздик рафта бинтон. Дӯстони азиз, адресо Хуҷа, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Дӯстони азиз, састани трактор беҳтарина, ҳама тарафаш навор кардем. Тамошо кунтон, тагош, пешаш ҳама тарафаш навор кардем. Ман тарафи дуруни салонаш. Дӯстони азиз, трактор як боранда заводид мешавад. Болои паталои ҳама тарафаш, яъне ҳолати берунаш. Дӯстони азиз, нархи трактор дӯстони азиз 160 000 сомон будааст. Боз муомилаи хушрӯ доштааст. Дӯстони азиз, бо арзонам мешудааст. хай мехаридига одам бо наздик рафта мебинад, баъдан манам бемалол харидор кунтон мешавад. Дӯстони азиз, солаш дӯстони азиз, трактора солаш 2011 МТЗ 952. Дӯстони азиз, ҳолати баллонаш 100% гӯям мешавад или 90% гӯям мешавад. Дӯстони азиз, чунки акун трактора намешинохтаги одам мегӯяд ки ин 100% на пана баллон мегӯяд, лекин мо ин хел намегӯем. 90% будааст баллонаш, соҳибаш ки 90% гуфт. хуб дӯстон, тамошо кунтам, тагош дӯстони азиз ҳама тарафаш навор гирифтам, шитоби уверенӣ шуда харидор кунам. Дӯстони азиз, Беларус 952 МТЗ будааст. ҳозир мана ҳай карда нишон додагӣ. Тамошо кунтон, ам пеш, ам қафо. Дӯстони азиз, пеш ба қафо вай мекунад. Тамошо кунтон чӣ хел састиянаш бениҳоят зӯр. Нархаш ҳам дастрас 160 000 сомон. Боз камутон муомила дорад. Дӯстони азиз, бо арзонам мекардааст соҳиби трактор. Тамошо кунтон, мана ҳама ҷош 100% кор мекунад. босе мана ин қафо вай кунад, мана бо пеш вай мекунад. бинтон, мана хулас хелон бо наздик рафта мебинтонда.